Худоё, ба ҳар кӣ меваи ширини ишқ медиҳӣ, шохаҳои вуҷудашро муаттар намо. Ту худ марҳами шохаҳои шикастаи мо бош. Худоё, эй аниси танҳоён ва эй паноҳи бепаноҳон, паноҳгоҳамон бош. Дилҳоямонро дар кураи ишқ ҷило бидеҳ ва ҷонҳоямонро ба нури маърифат рӯшанӣ бубахш. Худоё, ба дилҳои торик шамъи шоиста иноят намо. Худоё, мо агар бад кардем, туро бандаҳои хуб бисёр аст. Ту агар мудоро накунӣ, моро худои дигаре куҷост? Худоё, захми ғурбатро ҷуз ту кӣ метавонад марҳам бошад? Худоё, кӯмакамон намо, ки ҷуз ту наяндешем, ҷуз ту дил набандем ва ҷуз туро орзу нанамоем.